саволҳои навбатӣ аз таблица ва диаграммҳо. Ин намуди саволҳо камтар дигаргун аст, ҳамин savol пайдо шуданд, лекин ҳамчун ба масъала монанд аст, ягон чиз мушкилӣ нест. Биёед хеле кор кунем. Мисоли 193 аз қисми боқимондаи борхате ки мисол борхат дода шудааст, баъзи ҷоҳош бурдагӣ ҳастанд ва аз рӯи ҳамин ваё мо бояд ба саволҳо ҷавоб диҳем. Саволи мо чӣ аст? Як дафтари умумӣ чанд сомонӣ аст? Яъне мо чӣ кардаем? Китоб хардагием, тақвим хардагием ва дафтари умумӣ ду дона хардагием. Аз мо мепурсад як дафтари умумӣ чанд сомонӣ аст? Нигоҳ мекунем. Ҳамагӣ ба 116 сомонӣ мо харид кардем. 4 та китоб хардем. Нархи як дона китоб 20 сомонӣ. Яъне барои китобҳо мо 80 сомон сарф кардем. Биёед давом кунем. 80 сомон сарф кардем. Ва як тақвим хардем 16 сомон аст. Нархи як дона инам 16. Яъне ҳамагӣ барои инҳо мо 96 сомонӣ сарф кардем. Лекин мо дар ҳамагӣ 196, яъне 20 сомонӣ бо ҳаст. Яъне 20 сомонӣ мо барои дафтари умумӣ сарф кардем. Биёед дар инҷо нависам. Дафтари умумӣ 20 сомонӣ сарф кардем ва мо дута вай кардем. Дафтари умумӣ ва ҳар яки онҳо 10 сомонӣ аст. Яъне мо инчи хеле нештам 80 ҷамъи 16 ки дар аввал гуфтем 96. Ина ҷамъ кардем. Баъд 116 минус 96 ин ба мо 20 медиҳад ва аз инҷо мо ёфтем ки 10. Мисоли 194 боз борхат дода шудааст. Як дафтари умумӣ чанд сомонӣ аст? Дар инҷо ба мо нест. Мо инро бояд ёбем. Ҳамагӣ 147 сомонӣ сарф кардем. Биёед борхатро ҷои бурдагиашро аз нав созем. Китоб 3 дона хардем. Ҳар як китоб 25 сомон, яъне ҳамагӣ 75 сомонӣ барои китоб рафт. Баъд тақвим 4 дона хардем. Ҳар якташ 12 сомонӣ, ба инҳо 48 сомонӣ рафт. Ҳамагӣ дар умум агар ҳар дуями ҳисоб кунем мо чанд сомонӣ рафт? 110 123 сомонӣ рафт. 123 сомонӣ фақат барои ҳар ду ҳамин чизҳо. 123 сомонӣ рафт. Акнун мо дар ҳамагӣ 147 сомонӣ фарқашро меёбем. 147 минус 123 ин ба мо чӣ медиҳад? 24 сомониро медиҳад. Яъне боқӣ монда 24 сомонӣ рафт барои дафтари умумӣ. Ман чанд та дафтари умумӣ? 3 та харидам. Яъне 24 тақсими 3 ин 8 мешавад. Яъне ҳар як дафтари умумӣ ба 8 сомонӣ баробар буд. Мисоли 195 боз борхат ду китоб харидам. 3 тақвим, 2 дафтари умумӣ. Ҳамагӣ 121 сомонӣ сарф кардем. Биёед барои китоб чанд сомонӣ сарф шуд? Ҳар якташ 25, 50 сомонӣ сарф шуд барои китобҳо. Барои тақвим 15 сомонӣ 3 та хардам 45 сомонӣ. Яъне ҳамагӣ дар умум 95 сомонӣ барои ҳар ду ҳамин чизҳо 95 сомонӣ рафт. 95 сомонӣ. Яке дар умум 121 сомон. Яъне чанд сомон зиёд меёбем? 26 сомон зиёд шуд. Боқӣ монда зиёд не, боқӣ мондагӣ аст. Минус 95 ин баробари 26 мешавад. Ва 26 сомон барои дафтари умумӣ 2 та хардам, яъне ҳар якти он 13 сомонӣ мебошад. Мисоли 196 акнун дар инҷо борхат дода шудааст ки нархи як калькулятор чанд сомонӣ аст? Нархи як калькулятор чанд сомонӣ аст? Инро бояд ёбем. Дар инҷо дар умум навиштагӣ нест. Хас акнун кор мекунем. Альбом 6 та хардем, 30 сомонӣ рафт. Глобус 3 та хардем, 105 сомонӣ рафт. Дар умум 225 сомонӣ рафт. Яъне ҳар дуи мо 135 мешавад. Агар мо аз 225 тарҳи 135ро кунем, ин ба мо чӣ медиҳад? 9 медиҳад, 9 медиҳад ва 9 медиҳад 90 сомонӣ барои чӣ рафт? Калькулятор. Лекин мо 5 та калькулятор хардем. 5 та калькулятор 90 тақсими 5 ин баробари 18 мешавад. Яъне ҳар як калькулятор мо 18 сомонӣ аст. Мисоли 197 боз борхат дода шудааст. Акнун ба мо альбоми ҳар як нархи донаш нест. Ба мо чӣ мешавад? Нархи як дона альбом чанд аст? Ҳамагӣ 196 сомонӣ сарф кардем. Ҳар ду инро ҷамъ кунем 168 мешавад. Яъне 196 минуси 168 ин ба чӣ баробар? 8 баробар мешавад. Аз инҷо 8 мемонад 2 28 мемонад. Яъне 28 сомонӣ барои чӣ рафт? 28 сомонӣ барои альбом рафт. Акнун мо 7 дона харидем. 28 тақсим ин ба мо чӣ медиҳад? 4 сомонӣ медиҳад.
یعنی هر یکتاش 4 سومونی بود. مثال 198 باز با همون سوال مانند است. اکنون از ما نرخ 2 گلوبوس رو میپرسد. بیاین خواهید نرخ 1 گلوبوس رو یابیم. نگاه کنید همگی 308 سومونی رفت. برای آلبوم کالکولاتور 156 سومونی 4 میکنیم. 308 مینوس 156 میکنیم. اگر این رو طرفیم 2 5 و 1 152 سومونی برای گلوبوس رفت. 152 برای 4 گلوبوس. اکنون یک نرخ گلوبوس رو اگر یابیم این به ما چی میشد؟ 38 سومونی برای یعنی ما 152 رو با 4 تقسیم کردن این به ما 38 سومون میدهد. از ما 2 گلوبوس رو میشه 38 ضرب 2 76 رو میدهد. مثال 199 دیگر نمود سوال در دیاگرام اکنون قسمی آن دریده نشده است. یک قسمش خوردن شماره خانه صنف‌های 11 A, B و G نشان داده شده است. اگر در همه صنف‌های 11 همگی 125 نفر طلبه باشد در صنف 11 چند نفر معلوم نیست. لیکن در اینجا ما داریم در صنف 11 A چند کس است؟ 35 کس. 35 نفر. در صنف 11 B 30 نفر داریم. در صنف 11 B 25 نفر داریم. هر سه این صنف‌های جمع کنیم و ما G رو نمیدونیم x کنیم این همش برابر 125. اگر ما این مثال رو کار کنیم اگر هر دو اینو جمع کنیم 90 جمع x برابر 125 و x برابر 35. صنفی خیلی کلان است. همچنین صنف 11 35 نفر دارد. مثال 200 باز خوانندگان با 3 صنف داریم. ما بیاین حساب کنیم همگی باز 125 اکنون صنف 11 که موجب نیست دریدگی است یابیم. صنف 11 A 25 است. صنف 11 B 30 است. صنف 11 نمیدانیم x میگیم. صنف 11 در اینجا چند با 30 است. همگی اینها 125 بیاین حساب کنیم. 25 جمع 30 همه اینها اگر ما جمع کنیم 85 جمع x برابر 125 x برابر 40. صنفی خیلی هم کلان است 11 در اون 40 نفر طلبه هست.